Оё пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар бораи 6 рӯзи рӯзаи моҳи Шаввол чизе гуфтаанд? Ё мусалмонон метавонанд, ки дар ин моҳ ба таври интихобӣ ин 6 рӯзро ихтиёран рӯза гиранд? Дар мавриди рӯзаи моҳи Шаввол бино ба ҳадисе, ки дар Саҳеҳи Муслим ҷилди 2 китоби рӯза ҳадиси 2614 омада аст, ки паёмбар гуфтанд: касе ки Рамазонро рӯза гирад ва онро бо 6 рӯз аз Шаввол идома диҳад, яъне 6 рӯзи дигар дар моҳи Шаввол рӯза гирад, монанди рӯзаи даҳр аст, гӯё ки як сол ва ё як умр рӯза гирифтааст. Истилоҳи арабии даҳр метавонад ҳамзамон маънои тамоми умр, пайваста ва ҳам як солро дошта бошад. Пас агар дар моҳи Рамазон рӯза гирифта бошед ва ба он 6 рӯз рӯзаи моҳи Шавволро илова кунед, ин ба монанди рӯза доштан дар давоми як сол мешавад. Дар мавриди замони ин рӯза ва ё дарҳол пас аз Рамазон рӯза гирифтан ба маврид аст ё дертар, оё дарҳол 6 рӯз пайи ҳам рӯза гирифтан лозим аст ва ё ба таври ихтиёрӣ рӯза гирифтан мумкин аст, назари уламо дар ин маврид гуногун аст. Аммо тибқи қоидаи саҳеҳ, то ҷое ки ман медонам, азбаски дар ҳеҷ ҷо зикр нашудааст, ки бояд дарҳол ва пайваста 6 рӯз пай дар пай рӯза гирифт, ва ё мумкин аст дар ҳар кадом рӯзе, ки аз моҳи Шаввол шумо мехоҳед рӯза бигиред баъд аз моҳи Рамазон, ба истиснои ҳадисе, ки дар он мусалмонон ба шитоб кардан ба корҳои хайр тавсия шудаанд. Агар ба ин мантиқ пайравӣ кунем, пас ҳар қадар зудтар рӯза гирем беҳтар аст. Яъне бо ин мо шитобкории худро нисбати кори хайр зоҳир мекунем. Дар мавриди гирифтани рӯзаи 6 рӯза, оё пайваста хуб аст ё алоҳида, ин ҷо ягон фарқе нест. Бархе бар ин иддао мекунанд, ки бояд 6 рӯз пай дар пай рӯза гирифта шавад, гарчанде ки дар ин ҳеҷ мамнуияте нест, аммо ин дар ҳадиси саҳеҳ наомадааст. Метавонед пайваста ва ё алоҳида ихтиёран рӯза гиред, ба шарте ки ин 6 рӯз рӯзаро дар моҳи Шаввол гиред. Ва нуқтаи саввум, ки дар он ихтилофҳо вуҷуд доранд: чун ин рӯзаи нафлӣ ихтиёрӣ аст, бинобар ин шумо субҳи ҳамон рӯз метавонед, ки ният бикунед ва ё дар ҳар вақт. Бархе аз уламо бар ин назаранд, ки ин ҷоиз нест, бояд шаби пеш аз рӯза ният кард, зеро ин як рӯзаи муҳими нафлӣ аст. Аммо тибқи аҳкоми аҳодиси саҳеҳ шумо метавонед саҳар аз хоб бархезед ва ният кунед, ба шарте ки шумо ҳоло чизе хӯрда ва ё нанӯшида бошед. Ин аст се нуқтае дар бораи ихтилофоти кӯчак дар мавриди рӯза доштан дар моҳи Шаввол. Вале тибқи манобеи саҳеҳ шумо метавонед, ки дар ҳар рӯзи моҳи Шаввол рӯза бигиред, дар нимаи аввал, дар байни моҳ ва ё дар охири он. Метавонед пай дар пай ва ё дар рӯзаҳои ихтиёрӣ рӯза гиред. Шумо метавонед, ки дер ният кунед, аммо ба шарте амалеро, ки рӯзаатонро мешиканад, накарда бошед. Гузашта аз ин, ҳар сол рӯза гирифтан шарт нест. Албатта, хуб аст, ки шумо рӯза мегиред, алҳамдулиллаҳ. Гоҳ вақт рӯза медоред, гоҳ вақт на. Фарз кардем, шумо рӯза доштан мехоҳед, аммо моҳи Шаввол ҳамагӣ 2 рӯз мондааст. Ин маънои онро надорад, ки шумо рӯза гирифта наметавонед. Агар дар ин 2 рӯз рӯза дошта тавонед, пас аҷру подоши ин рӯзро хоҳед гирифт. Мақсади асосии ҳадис ин аст, ки ба мо тавсия дода шудааст, то дар моҳи Шаввол пас аз рӯзаи моҳи Рамазон 6 рӯз рӯза бигирем ва ин ҳам баробари он мешавад, ки гӯё як сол рӯза дошта бошем. Доктор Зокир, як чизи дигаре дар масъалаи 6 рӯз рӯза доштан дар моҳи Шаввол. Чаро пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам 6 рӯзро интихоб карданд, на ин ки масалан панҷ ё ҳафт ё ҳашт ё нӯҳ? Барои он пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам 6 рӯзро барои рӯза доштан интихоб карданд, ки чун ҳадиси пурра мегӯяд, ки агар шумо моҳи Рамазонро пурра ва 6 рӯзи дигар рӯза гиред, чунон аст, ки гӯё шумо тамоми сол рӯза гирифта бошед. Ва як ҳадиси дигар мегӯяд: як амал бо 10 амал зарб зада мешавад, 10 савоб. Пас агар шумо як моҳи Рамазон рӯза доред, ин ба монанди он аст, ки шумо 10 моҳ рӯза гирифтаед. Ва агар шумо 6 рӯзи дигар рӯза гиред, шашро ба 10 зарб занем, 60 мешавад, яъне 2 моҳ. Пас 10 бо изофаи 2 моҳ 12 моҳ мешавад. Ин аст мантиқ, ки эшон 6 рӯз гуфтаанд, то ин ки агар шумо моҳи Рамазон ва боз 6 рӯзи дигарро ҷамъ кунед, баробари як соли пурра мешавад.